شبکه تیمور میدیا تقدیم میکند. президенти Украина Владимир Зеленский ва Ҷо Байден президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар суҳбати телефонӣ масоили амниятӣ, ёрии молӣ ба Украина ва таҳримҳои иқтисодӣ ба Русияро баррасӣ карданд. Дар хабарномаи Коғи Сафед гуфта мешавад, ки президенти Амрико пешниҳоди бастани системаҳои пардохтии виза ва Мастербанк дар Русияро қабул кардааст. Байден гуфтааст, Коғи Сафед ёрии башардӯстона ва кӯмакҳои иқтисодӣ ба Украинаро давом медиҳад. Биржаи байналмилалии асъор гуфтааст, ки ҳафтаи оянда ба Украина $5 миллиард ҷудо мекунад, вале ҳушдор додааст, ки ҷанг ба иқтисоди ҷаҳон таъсири бад хоҳад расонд. Ҳамзамон Энтони Блинкен, вазири корҳои хориҷии Амрико, дар саҳифаҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ видео нашр карда гуфтааст: мардуми Русия, шумо бояд бидонед, ки аз номи шумо чӣ мекунанд. имрӯз дар аксар кишварҳои ҷаҳон бар зидди ҳуҷуми Русия ба Украина эътирозҳо карданд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори асир афтодани як афсари тоҷиктабори Русия дар Украина